Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 4 май соли 2021 мебошад. 1000 рубл 154 сомонӣ, $100 1132 сомонӣ. Дар имрӯзанавормон якбора 19 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштак бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp муроҷиат кунед. Агар хона кофтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хеле хона шуморо дар кора. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. якум сар мекунем аз ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи 5 деҳаи Сомонӣ, вилояти Хатлон мебошад. 20 сотих замин мебошад, 5 дар хона дорад ва веранд дорад. хонаҳо 3/6 мебошанд. алишам мешавад ба мошин, ба замин. агар сумкати гирем, соҳибаш мега ки ҳамин харидор чӣ хеле возможност дошта боша, просто мада срочная мега соҳибаш. рақамошон дар рӯи экранаи марҳамат. аз номи канали Dom TJ гап занед, насиб савдои хуб мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод. ду хонага квартира мебошад бо масоҳати 36,5 метри квадратӣ. дар дуюм ошёнаи бинои советӣ ҷойгир мебошад. худи бино аз 4 ошёна иборат аст. қарор аст дар кӯчаи Гулистон. хонаи 28. ремонт миёна дорад. документош 100%. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ. аз номи канали Dom TJ гап занед, савдои хуб мешавад. хонаи фурӯшӣ дар маркази шаҳри Душанбе. як хонага квартира мебошад бо масоҳати 30 метри квадратӣ. дар якум ошёнаи бинои советӣ ҷойгир аст. худи бино аз 2 ошёна иборат аст ва қарор аст дар Душанбе қафои чойхонаи роҳат. касе надонад, чойхонаи роҳат ҳамин маркази шаҳри Душанбе мебошад ва нархи хона $16500 аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. як хонага квартира бо масоҳати 37 метри квадратӣ. дар сеюм ошёнаи бинои советӣ ҷойгир мебошад. худи бино советские, не ки планировкаи навай. калидори калон дорад. мактаб, садик, бозорча, магазин ҳамаш дар наздикиша. хона ремонт уқам надорад ва ин якхонагара духонага переделка кардагиянд. нархаш 180 000 сомонӣ мебошад. бо савдоам мешавад. қарор аст дар 34 микрорайони шаҳри Хуҷанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. як хонага квартира бо масоҳати 42 метри квадратӣ. дар 13 ошёнаи бинои новостройка ҷойгир мебошад. худи бино айни ҳол сохтмонаш рафтестай, хато накунем дар 7 ё ки 8 ошёнадай. хона бе ремонтай, коробка ва нархаш 198 000 сомонӣ мебошад. алишам мешавад. қарор аст дар калсивои Профсоюз. касе надонад калсивои Профсоюз и куҷоя? ҳами байни цирку автовокзал, байни цирку Профсоюз. мисол автовокзал агар тарафи цирк рафтеста бошад, ҳамон як поворот шуда ҳамин дома мебинен. беҳад ҷои хубай. ва бародарон, ман як апроз, як саволу ҷавоб гузарондистам дар канал. чизе ки дар рӯи экран дидесен, ҳамира бо диққат хонен ва ҷавобша дар комментария видео нависен ё ки дар ҳамин апроз соҳибчистода иштирок кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар. як хонага квартира бо масоҳати 42 метри квадратӣ. дар 5 ошёнаи бинои советӣ ҷойгир мебошад. хона бо ремонтай, ремонти миёна дорад. дар назди донишгоҳи Носири Хусрав қарор аст. нархаш 166 000 сомонӣ бо савдоам дорад.
ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар дар совхози Киров дуюм қарор аст. 18 сотих заминаи боғча дора, олуча, бодом, ҳамаи чиз ҳастай. 2 дархона, веранд, подвал, об, свет дора, ҳамаш 100%. медарои зиндагӣ мекунӣ, ягон камбудӣ надора. нархаш 250 000 сомонӣ ҳаст. бо савдаам мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонага квартира бо масоҳати 53 метри квадратӣ шуморо метавонем ба ҳазур ба ду хонага табдил тиҳен. дар 19-ум ошёнаи бинои навастройка. худи бино аз 21 ошёна иборат мебошад. хонара оинаҳош тарафи роҳа нигоҳ мекунад. сета ҷои лифт дорад, ночаспонда, ҷош тайёр аст, ба наздикӣ мечаспонанд. об, свет ҳастай, отопленӣ мегузаронанд. 2 мактаби русӣ, 3 беморхона, мағозаҳо ҳамаш дар наздикишанд. дом айни ҳол сохтмонаш рафтестай. то охири сол бояд супоранаша 21 одам зиндагӣ доранд. нархаш 165 000 сомонӣ мебошад. бо арзонам мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экранай, ватсап, имо доранд. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор 3 дархона дар 6 сотих замин қарор аст. дар шаҳри Ҳисор деҳаи Уртабус. дар наздикиш мактаб, магазино, таксиҳоям дар наздикишанд. дар ҷои беҳтарин қарор дорад. ба гуфти соҳибаш ҳуҷҷатош ҳастай, то соҳибмулкша тайёрай. харидори конкретни боша, занг зана, боз камтар арзон мешавад. нархи хона 84 000 сомонӣ. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Тангаӣ. 8 сотих замин мебошад. 5 дархона тайёр, свет, об ҳастай. маълумоти пурратар бо занги телефонӣ. нархи хона 280 000 сомонӣ мебошад. бо муомила мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, ватсап доранд. ва боз як хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Ваҳдат, аз ҳамин деҳа. иш аллакай 4 сотих заминаи 2 дархона бо калидораш, об, свет ҳастай. нархи иш бошад 175 000 сомонӣ. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 5 сотих замин мебошад. як времянка дорад. қарор аст дар колхози Россия, участкаи Фалакон. об, свет ҳастай, дар шаҳр гузаштагиай. нархаш 25 000 доллар мебошад. бо савдаам мешавад. ҳавли фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара. хона бо чизу чораш фурӯхта мешавад. 3 дархона, баня, кухнӣ, болои хона мансард. 6 сотих заминай. нархаш 300 000 сомонӣ. боз як ҳавли фурӯшӣ аз ноҳияи Данғара. иш аллакай 10 сотих заминай. 4 дархона дорад. кухнӣ, баня дар дарун. боз як кладовкаи дига дорад. гирди ҳавлӣ маҳкамай. об дорад. мактаб, балниса дар наздикишай. нархаш бо маслиҳат. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 6 сотих замин, 5 дархона, подвал дорад. об, свет ҳастай. қарор аст дар ноҳияи Фирдавсӣ, деҳаи Дарёбод. нархаш 350 000 сомонӣ мебошад. боз арзонам мешавад.
хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод 7 сотиқ замин, 3 дар хона, ошхона, анҷомхона дорад. Калидор баня дарунушда ва ремонти дарунуш мондагиай. Замин боғ дора, об наздикай, духтурхона, қати мактабам наздикай, раҳи калон, бозори Мискинободам наздикай. Нархаш 150 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Сарбанд 8 сотиқ замин, 4 дар хона, 1 калидор, веранда ҳаст. Мактаб дар наздикишай, худаш дар наздикии шаҳр мебошад. Свет об ҳастай. Хона қарор аст дар кӯчаи Шириншоҳи Шоҳ Темур. Касе ки надонад шаҳри Сарбанд дар куҷояй, тақрибан 14 километр аз шаҳри Бохтар дур мебошад ва 114 километр аз шаҳри Душанбе. Нархи хона $30,000 мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 9 сотиқ замин мебошад. 2 хонаи тайёр барои зиндагӣ дорад. бо барои 2 этажа хона фундамент рехтагиай тайёрай. Барои оила бисёр беҳтарин мебошад. ҳуҷҷатҳош 100%. Хона дар шаҳри Душанбе мебошад, ба кӯчаи Каратегинскати. Агар нархша гӯем 270 000 сомонӣ алишам мешавад. бо якхонага квартира, болоиш сум диҳанд. Агар марҳамат. ҳавли фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон 15 сотиқ замин, 4 дар хона, аловхона, анҷумхона, баня, ҳоҷатхона, оғил дора. Ниҳолҳои меҳвадиҳанда дорад. Гелос, сев, бодом, анор, олучаи сурхак, анҷир, хурмо, чормағз. Хулас ҳама чи ҳастай беҳтаринай. Нархаш бошад $67,000 мебошад. рақамҳои соҳибош дар рӯи экранай. WhatsApp доранд. 2 дарвоза дорад бо. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. Раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо карден. Агар навор ба шумо писанд ояд, ҳатман дастгириро фаромӯш накунед. То боздид, барори кор шумода.